Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз бинед ман инҷода бо компот кардесам, зиёдчи ва олучҳоя инҷода ош обшам андохтаму мондам. Салмон файро дорад, ман равам ки махал. Дӯстони азиз, имрӯз берун ҳаво хушрӯ, офтоба бинед чӣ хел. Дӯстони азиз, ман бринҷа андохтам, бринҷи оша. Ҳами гази мо аминаш безебаки чӣ хеле мебинед гирдаш пӯшидесай, мобайнаш не. Барои ҳамин хел карда меистам ки то ки ҳама бринҷаш як хел вай шавад, мулоим шавад. Вай мо оши мо камтар вай омадаи сабзи наомадаги аст, барои ки пиёзаш сирхи бад шуда. Сиёҳуш имрӯз хонада чӣ хеле ки мебинед, дӯстони азиз. Саҳри намедонам температура дошт ё ки чӣ хел, дар назарам температура доштак ва вай кардам, доруш додаму гуфтум 100 градус ки инҷиқи гиря нола намерам гуфтак ва вайш кардам. Нарафтак ба хона даштак ки хай моненша. Ҳози дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ман хуҷанда, ман ҳозир камтар кор доштам, якҷо омадам. Ку вай рафтистам. Чӣ мегӯям? Хона, салон омада будам. Вай кардам дар кор, хона рафтам дар кор, равам ҳатман нишон метиҳам ман. Аз он тарафи ра гузаштам дар кор ки машқ када шуда, хона рафтам дар кор. Пешахода куҷо бошад? Ба фикрам пешахода ай поёне. Ин тараф кати равам. Маштко онҷода меистам ку. Дӯстони азиз, ман хона омада расидум, мана Нилуфарро ай садик овардам. Сиёҳуш инҷа недовольни, брюкоша пӯшида магазин рафта будем. Момош нав рафтан, Салмон инҷа шиштай. Салмон хулиганӣ када. Хел ман салон, дӯстони азиз, барои вай рафта будум. Ламинирование кардам меҷаҳома. Рости гап ҳозир нишонтон метиҳам. Чизома? Пирша. Пир шавад. Красовки кавшата. Ой хуҷандӣ. Дӯстони азиз, ана михел ҳастаем. Ба фикрам вообще ягон чи маълум несте. Инаш маълумтар не ки инаш ба фикрам маълум несте. Ман амирӯз рафтам. Рости гап ман хостам аввал нишон додан ки чӣ хел ҳаст, баъд чӣ хел мешавад ки, лекин ба фикрам умуман маълум несте. Аз сабабе ки ман дер мондаиста будам, барои ҳамин хотир сёмка накардаму рафтам якбора вай салон ва вақте ки масалан кардам, рости гап ман фикр накардам ки ҳамхел чашмот месӯзад, ҳамхел чашмон нею. Вақте ки ҳамин кардан аллакай 3 слой чиз молидан барои ҳамин қатт шуданаш ва ҳар дафъае ки кардан сразу не оста баъд чашмом сӯхтан гирифтад, бо ман инҷоҳом ҳамхел вай сӯхтан гирифтак ва вақте ки уже ай салон бромадам, ҳамхел чашмом сӯхта, ҳамхел шуд ки ман шаб то саҳара гиря карда бромадагӣ будам. Ҳамин хеле шудак. Не чӣ хеле ки мебинед ҳозир нағз ягон чи не. Ман омадам рӯҳома шуштум, крем гел молидам ки то ки вай сирхиё нес шавад. Чӣ хеле ки мебинед дар муддати 1 соат аллакай ҳамаш вай шудак, нес шудак. Лекин гуфтанд ки шумо бояд ки агар тез кунед, мана бо 1 ҳафта пас биёен бокунед, агар гуфтанд бо нақстару хубтар мешад. Лекин аз сабабе ки кӯдаки майда ҳастай, ман намедонам, агар ки ҳатман вақт шавад бо мехоҳам якбор дигар рафтад. Ҳамин хел дӯстони азиз, ки бо ҳамин хел кардагӣ ҳастай, фикротонро нависен комментарияда, ё ки нарашавини кардагӣ бошед, нависен кани чӣ хел аст, чӣ хел нестай. Ман интизор. Дӯстони азиз, ман ҷои нав ҷамъ кардам ҳамаша. Инҷода салат мондам камтар барои шоҳарам. Капустаҳо беҳад бамазза шудагӣ ҳастанд ва сабзиҳо низ ҳам хел бамазза, фақат ки чеснок намерасад, чуна тамоми дигар беҳад бамазза шудагӣ ҳаст. ҷа компот зиёдтиш мондагӣ ҳаст, мондагиша гирифта дар хона бурда мондам ки то ки гарм шавад. инҷа дору хӯрдан дар кор, чота сарм дар кардеса, барои ҳамин гуфтум якта дору хӯрему, баъд рафта хоравем. Ҳозир кӯдако хонада мультик тамошо кардестанд.
равм ҷогоҳошона партому дром хораван сиёвуша намедонам пако садик рой кунам барое ки ин саҳри як температура чабарин кардак намедонам температура буд ё ки чихе умуман гирем инҷиқӣ кардак барои ҳамин садик нарафт дадаш намонданша чихеле ки гуфтам ҳавай гуфтесам ки имрӯзи дароз не нағз буд ягон вай накард фақат ками инҷиқӣ кардак тамом ҳавай бо пако саҳар бинам кани чихел мешад бо нағз бошад роиш мекунам барое ки як рӯз ду рӯз наравад агар садик тамом баъд истерика гирияву нолакати вай мерад садик мерад барои ҳамин агар ки ҳар рӯзам хе рафтан гирад нормални саҳар кати нормални хеста мерад як рӯз ду рӯз ҳамин рӯзои выходной мешад выходной да наравад агар рӯзи душанбе кати бо инҷиқӣ кати гирия нола кати чихеле ки гуфтам мерад инҷа барои пакетҳои қандои вай шоколад пакалато инҷа мондагӣ пакети сиёҳай барои ҳамин намедонам имячка кӯдако инҷа оварда мондиян хонаи бинед садо додеста як курпачаша гирифтам аллакай хона мегӯй ки холӣ бошад дӯстони азиз рости гап ҳамин рӯз ай ҳамин чкалск хиди хуҷанд рафтам ман салон ман рости гап дар чкалск намедонам ягон ҷода ҳастам хеле чизо нарашвнам хеле чидако умуман гӯем салонда кардан намедонистам ман ки ягон ҳамин чкалск ягон ҷода ҳастай неста ё ки чихе ки мекунад баъд ҳамин инстаграмда як каса дидам баъд навистам чихел шуда ман навистам баъд гуфтанд ки нархаша гуфтанд чихел мешад чӣ мешад баъд рости гап вай ҳамин гуфтам ки мерам аниқ мерам гуфтанд ки соати 2 бекор ҳастам биёнисам ҳамин гуфтам ки мерам аввал як бор фикр кардам гуфтам равам гуфта ба ахир гӯем ҳамин гуфтам ки не як бор равам ақаллан бинам кани ҳамин чӣ мешад чихел мешад чи бисёр вақт дилимда буд ки нарашвини кунам ё ки ам хеле вай ламинирование кунам намедонистам ки гуфтам хай як бор равам бинам кани чихел ҳастай чӣ ҳастай маъқул шавад мекунам нашавад бо хай не гуфтам хестам рафтам чихел гӯям маъқул уқа маъқул нашуд рости гап чихеле ки мехостам ки хел нағз бошад ақаллан гӯй ки масалан туш накунӣ не масалан хел нестай всё равно туш кардан дар кора уқа маълум нест чихеле ки хай хутонда нишон додам барои ҳамин акун дилимда хе нарашвини карданай неки намедонам барое ки бисёриҳо мегӯянд ки масалан мечаспад вазбин мешад чашмотон намедонам хай ягон вақт бо ҳам хел агар дилим вай шавад агар мерам ҳам хел дӯстони азиз рафтем як сиёвуш те спать фикротона ман интизор ҳастам дӯстони азиз шумо умуман ягон бор ҳам хел салон мерен краскакунӣ ё ки qosh ё ки миҷа умуман ягон бор рафтагӣ ҳастен ё ки не нависен комментарияда ман интизор ҳастам так рафтем бигом тез дӯстони азиз ман инҷода ман хеле чашмои салмон намедонам чӣ кор вай мешад кам кам об мебурорату гӯем чашмош дард мекунад баъд духтурда нишон додам амина наисондак яъне фурасилин наисондаку баъд ман хеле капля наисондак агар ки ягон кас донад наисен ай ҳамин як 2-3 бор чакондам нағз шудак бо имрӯз бинам ки бо ҳам хел об кушодестай бо ҳози тоза кардам ин катию бо ин капля чакондам анам хеле дӯстони азиз биён акнун ҳамин кати влога ба охир расонем иноя бинам ҷуда хай намегӯи сиёвуш сиёвушто дору додам худам якта дору худам худам беҳад сарм дард кардестай барои авази монтаж мекунем таб хора хай дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатона эҳтиёт кунед